Ассалому алайкум бардоро ва хоҳаро ва апашкоҳо ва дударо. Ҳама каса созаи хубаин, саломатиётон хубай, настренотон созай. Хуш омадем ба канали Саудутиҷӣ. Дар имрӯза навор барои шуморо омода кардем мошинҳои фурӯшӣ нархҳои арзон. Касе мефораш ки навори хонаҳои фурӯшӣ тамошо куна, дар комментария бардоро канали нав мазакрипит кардагим. Дар ӯ канал хонаҳои фурӯшӣ мепартом ва дар ин канале дидесен, дар ин канал мошинҳои арзони фурӯшӣ. Марҳамат тамошо кунен ва як дона лайки бепила биҷиқен. Агар ягон кас ягон чизи фурӯшӣ дошта боша, ин ҳами рақамода через WhatsApp ба мо равон куна, мо реклама мекунем. ша рафтем. бародарои мошинхар, навора хушрӯякак тамошо кунед. Якам эълони имрӯзаи мо бародаро ваз 21 соли баромадаш 2003 солаш хеле навай бовар кунед. Сӯзишвориш бензини холӣ, кузоваш седан, рангша чӣ хеле десен, ранги сафед. Объем мотораш 1.6 литрай, коробка механикай. Соҳиби мошин гуфтагие ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мотораш 0.3, коробкаш 5 скороса будай. Мошин кам тарак расход дорад. Ак мисол занг мезанед мепурсен шабардороз срочни сум дар корай. Бо маълумоти бештара ба телефон мегирем. Гуфтагие умуман мошин газа дидагӣ нест. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархеш 5000 сомонӣ. Хеле нархи арзонда, бовар кунед. 5000 сомон, 2003 ваз 2107. Бардоро ва хоҳарои азиз, эълонмона давом метем. Як бародар через WhatsApp ами ана движоки фурӯшира суратша равон кард. Ба мо гуфтанд ки реклама кунем. Бардоро мо аз як рекламаш мекунем. Хушрӯяка гӯш кунен. ҷои қызиқш омадагиай. Хаяк ягон татонда дар кор мешавада, бовар кунен чизи хубай. Движоки фурӯшӣ ай Россия овардагӣ бидианша, истеҳсоли ҳамун Россияй 7500 киловаттчай, ҳамагӣ 15 рӯз кор фармондагӣ бидианша. 1 соатда 1 литр бензин мехӯра. Калид қатъи гирон мешидай, кнопкаша мекашӣ, завадид мешава. Қарор дорад дар шаҳри Бохтар, номи пешинаш Қурғонтепа, нархша 4000 сомонӣ мега, бо арзонам мешава. номрои Тоҷикистонам ҳастай, номрои Россиям ҳастай. Марҳамат занг бизанед. Бародарои азиз, дастгири шумо як дона лайки беплая, комментарияда бинависен ки ака беҳтарин видео, яъне ки моро дастгирӣ кунен. Мо хеле хурсанд мешавем, ҳар рӯз барои шуморо видео мекунем. Ва канали дим морам хабар бигирен, хонаҳои фурӯшӣ мондагиам дар комментария менен, ҳамунҷа закрипит кардагиам. хоб мерседеси фурӯшӣ солаш 1995 сӯзишвориш бензин газаш евро 4. Бензин газ доштай, газаш евро 4 будай. Объем мотораш 1.8, коробка механик, 11 моҳи дига ҳуҷҷат доштай, дидари пеш электропакет. хоб ҳама ҷош созай мошина қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 30000 сомонӣ гуфтесай бардоро. 30000 сомон мерседеси гизала. номрои телефонаш ҳастай, номрои Тоҷикистон ҳам ҳастай, номрои Россия ҳам ҳастай. Марҳамат, касе мисол мефораш ки мошини асп бихарад, да ҳамин рақамҳо занг бизанед, мошини арзона бихаред. 30000 сомон бовар кунед, хеле арзонай. Бародарои азиз, эълонмона давом метем. Бисёри вақт дар комментария менависен ки мошинои арзонак бимонен. Ба ҳамин хотир бардоро ин видеода бисёраш мошинои арзонай. Битонен то охири видеоро тамошо кунен, яке ягон мошин мехаренда. Peugeot 206 будай, соли баромадаш 2006 гуфтагиай. Сӯзишвориш бензин, кузовша ана хетчбек гуфтагиай, рангаш оранҷевӣ. Объем мотораш 1.4 литр, коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагие ки Peugeot 206 кузоваш форат барои запчаст мегириша. Форат мисол мегирӣ, як камта ремонтш мекунӣ, ҳай мекунӣ, мегардиш. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахтай. нархша 5000 сомонӣ мега, арзонам мешава. алишам алиш ба чӣ мешава, не ки нависагӣ нест бардоро, хай арзонам мешидай. алишам метонӣ дар ин рақамҳо занг бизанӣ. бародаро ва хоҳарои азиз, мо эълонмона давом метем. ана касе лайк ҷиқидагӣ нест. барои дастгирии мо, барои хурсандии мо ҳам як дона лайки бепала биҷиқена. чӣ хеле ки мошин мековен ку бародаро дар комментария бинависен. ман насиб иншоалло дар видеои оянда мемонам. ваз 21099 соли баромадаш 2001 сӯзишвориш гази холӣ, кузоваш ана седан гуфтагия, ранги серебриси, объем мотораш 1.3 литр. ана бародаро объем мотораш камрасход будай. коробка механик, срочни фурӯхтан дар корай, сроки ҳуҷҷатош бучидагӣ будай. мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки Қурғонтепа. нархша 6000 сомонӣ гуфтесай бардоро. 6000 сомонӣ. чӣ хел нархи арзонда.
агар худам сум медоштам ҳозир мерафтам мегирифтамаш. Барои кататсия беҳад хубайда. бародарҷоно, касе хонаҳои фурӯшӣ мефураш тамошо кунад, дар комментария канали нав мазак репит кардагим, дар онҷо бидурен хонаҳои фурӯширо тамошо кунед. Хоб ВАЗ 2101 будай бардору бахшиш соли баромадаш 1975. Сӯзишвориш бензини хӯли, кузофи сидан, рангиш сафед, объем моторша 0.5 литр гуфтагия, коробка механикае. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора гуфтагия соҳибаш. Не бамперуш аби бовар кунед. фасони бадайда ранги ланҷироверай. Қарор дора дар шаҳри Исфара нарша 6000 сомонӣ гуфтисай. 6000 сомонӣ. Бо арзонам мешидай. беҳтарин мошинаи бардро нами буферош худамда маҳқул шид. хай мошини соз метова 6000 сомон беҳтарин нархай. номерои телефонаш ҳаст, занг бизанед. бардоро ва хоҳарои азиз, мегзарем ба як мошини ана сирхай. бисёри апашко ё харо яке тамошо кардеса бошанд, яке мошина мехаранд. хоб Nissan Sonu гуфтагия, соли баромадаш 1988 будай, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, кузовша хечибе гуфтагия, рангиш сирхай, объем моториш 1.8 литр, коробка механикае. соҳиби мошин гуфтагия ки мошина моториш разбират кардагия, блок кафидагия, як блоки дига дорем. амура мезани мошин соз мешидай. касе харидор боша занг бизанед, илтимос беҳуда занг назанед гуфтагия. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, номи пешинаш Ромӣ, нарша 6000 сомонӣ мега. 6000 сомонӣ. чӣ хел нархи арзонда, бовар кунед. номерои телефонаш ҳастай, қай занг бизанед, чӣ проблемае дора, ҳамаша мегатона. дӯстони азиз, касе то ами 8-ум мошина тамошо кард, бигӯ ки аҳо ака тамошо кардесам беҳтарин лайкора биҷиктен ва дар комментария бинависен ки ака зури бад да беҳтарин бинависен, ягон чи бинависен да, бардоро хеле хурсанд мешем. бисёр вақт Nexi мегӯем бардоро, ина Daewoo Nexi соли баромадаш 1997, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, кузовша сидан гуфтагия, рангиш сафед, объем моториш 1.6 литр, коробка механикае. соҳиби мошин гуфтагия ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора дар ноҳияи Фархор, нархша 8000 сомонӣ мега. 8000 сомонӣ бовар кунед, беҳтарин нархае. ҳозир агар бозор бира Nexi-ра нархша бипирс 13, 15, 20000 мега, яка 8000 сомон мега. ина номерои телефонаш, марҳамат занг бизанед. бардорое ки маладёжнан, мисол мошинаи маладёжнира дӯст медорам, гӯш кунем бардоро, ба фикрам ки ҷои қазиқш омад. ВАЗ 2110 соли баромадаш 2001 ана бардоро соли баромадаш 2001. хай солаш хеле навай, бовар кунед. сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, кузовша сидан гуфтагия, рангиш ана зелёни гуфтагия бардоро. касе русира медонад, зелёнира фаҳмид ки чӣ хелия зелёни. объем моториш 1.5 литр, коробка механикае. соҳиби мошин гуфтагия ки мошин нахадуай. не бардоро мошин нахаду будай, мегири мошина фақат аму бензина газа мерезива, ҳай мекунӣ мегарди дрин шаҳра ё мисол дрини қишлоқай созай мошин. қарор доштаи дар шаҳри Ваҳдат, нарша 7500 сомонӣ мега. 7500 сомонӣ. марҳамат занг бизанед. бардорои азиз, мегзарем ба як мошини кам расход. ихтонам некай мошиноро медонем ки ана кам расходай, мисол мошинои хизматбудкунанда. номи мошина ҳозир гап мезанам, бардоро гӯш кунед. Daewoo Tico соли баромадаш 1996, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, кузовша хечибе гуфтагия, ранги сафед, объем моторша бардоро 1 литр. чӣ хел мошини кам расхода, моторшам ана объемаш камтарак будай, як объем моториш 1 литр будай, коробка механикае. соҳиби мошин гуфтагия ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, нашуд нархиш 1 дирам арзон намешава. мошини 1 дирам арзон намешида, учет снимат кардаги будан, мошин зурай, кондитсионери дора, кор мекунад, садаги пусидаги надора, дарош сентр замок ҳам доштай. қарор дора дар шаҳри Истаравшан, нарша 9000 сомонӣ мега. марҳамат занг бизанед. бардорои азиз, камтарак тез гап задесем, шумо овози моро мефаҳмед, охи мисол мо чӣ гуфтесем. хай касе фаҳмид бига ӯ ака фаҳмидесем, тезаш гап зад, бо хеле хубайда, мисол тез видео буд мешава, 1 соат местем тара тамошо карда. Volkswagen Passat соли баромадаш 1997, сӯзишвориш бензини холӣ, кузов сидан, ранги серебриси, объем моториш 1.6 литр, коробка механикае. соҳиби мошин гуфтагия ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, илтимос ҳамун одамое ки беҳуда занг мезанед, занг назанед гуфтагия. мақсади гапш ки ҳамун семечка хиро занг назанем, бо хеле хуб мешавад.
қарор доштед дар ноҳияи шаҳри Туз бардро тарафи паҳн шаҳри Туз наи тараф дабдед нархаш 7500 сомонӣ мега 7500 сомонӣ Volkswagen Passat номрош ҳастай метонин занг бизанем мошини арзонака бихарем бовар кунен зурои нархаш. бардоро ва хоҳарои азиз ин буд навори мошинҳои фурӯшии имрӯза. касе то охири видеора қатимо тамошо кард дар комментария рақами 1 бинависед. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора қатима тамошо кардед ва видео маъқул шуда боша як дона лайки бепала агар форатон барои хирсандии мо барои пешравии канали мо биҷиқен. касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен то аз видеоҳои нави пачкаи мо бохабар бишем бардоро ва чӣ мошине ки нарша намедонен бифаҳмен бардоро дар комментария бинависед. ман ҳам мошини мехостагии шумора дар видеои оянда иншоаллоҳ агар насиб намбарем зинда бошем ёфтам барои шуморо пешкаш мекунам. то видеои оянда худо нигаҳбонтон боша. ягон гапи паста баланд гуфта бошем бахшиш мепурсем. хайр.